ассалому алайкум дӯстони азиз. Дар шаҳри Сафонова, дар городи Сафонова чи аст хонаи фурӯшӣ 45 ё 50 квадратаи духонага бо тамоми шароити санъаташ, мактаб, больница, садик ҳама дар наздикаш 1 млн 400 меган бо суҳбат мешаванд. Ози хонаро мемонам то охира тамошо кунед. Хона ба тамом дар дим этаж аст. ҳама шароитош тинҷ дора. Хуб бачаҳо кад мефорад хонаро бихаред. Ремонт полни кадаги. Салому алайкум акай бобоҷон. Хона дар ҳамаи тарафҳои Сафонова. Хоб 43 квадрат мира. Хоб кухништа ака и чизе ки ҳаста места иншааллоҳ. Ягон чиша намегирем. Опо ҳама чи ҳаста иншааллоҳ. Полни ягон бемалол. Хоб хона бигем ки холодильник кор мекунад, газ пас ҳама чиз кор мекунад иншааллоҳ. Хоб духонага ака меванаш бигем холадай об ҳаста, ҳамаш потолокош ҳамаш натижной. Хоб инҷа якам хонаш и трезаш пластик нест, тамом дига 4 трезаи дига пластика. Хоб короче хоб ҳама холадай. Хоб бинед дигар хонаш ё пластикан ҳамаш. Хоб хай свет ҳамаш иншааллоҳ кор мекунад. Люстр мезанед тамом. Хоб пешхонада акаҷон поликлиника, мактаб, хай пятёрка мичёрка ҳама қариб ишта. Унҷа садикаш, садик ҳамҷой. Хоб ай Москва где-то более 300 километр хай дурай. Хонада хай чизе ки ҳаст места иншааллоҳ. Вроде ҳамин қад чиз хай.